салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Ҳамаи шумо медонед ки худи имрӯз UFC 254 баргузор мегардад. ин турнира ҳамаи мо бесаброна интизор будем ва ба ҳамаи шумо интересне ки UFC 254 соати чанд сар мешавад. дӯстони азиз, ин кори душвор нест. ман мувофиқи вақти Москва вақти бойро мегум. шумо бошед аз ин рӯ ба минтақаи худ вақтро мувофик карда тамошо кунед. UFC 254 такрибан соатҳои 19 ба вақти Москва огоз мегардад. бойи Хабиб ва Гэтҷи бошад такрибан соатҳои 22:30 ба вақти Москва огоз мешавад. дӯстони азиз, аллакай соати 10 шумо аллакай метавонед интизори муборизаи сард шавед. биёед ба чизи муҳимтарин мегзарем. UFC 254-ро дар куҷо тамошо кардан мумкин аст? умуман баъзе мушкилотҳои хурд мавҷуданд. шабакаи REN TV танҳо задухурди Хабиб ва Гэтҷиро нишон медиҳад ва танҳо дар телевизион. шумо онро дар интернет тамошо карда наметавонед. ман ҳам намехоҳам пул пардохт карда бой тамошо кунам ва ба шумо силкаи бесумро пешниҳод менамоям ки бо сифати хуб ва бе ягон намуди реклама тамошо карда метавонед. силкаи бепул тамошо кардани ҳамин боя ма дар телеграми худам мегузорам ки дар телеграми ма даромада подписатсия кунем. ма силкаи телеграма дар таги комментария гузоштагиам. дроин ҳатман интизор шавен ва тақрибан 1-2 соат пас ма ҳамун силкаро дар телеграм мегузорам ва шумо метавонед ин бойро тамошо кунед. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? дар ин бой кӣ ғолиб мешавад? Хабиб ё Гэтҷи? фикртонро дар комментария нависед.